салом алейкум дӯстон бардарон тамошобинони канали аҳли ютуб хуш омадем ба канали моин канали Қодиров Саид Бурҳон бардаро ина бардаро се сар гои гусоладор ду сар бардаро гои шведа як таи дига она пол швед бардаро се таига ина якум мезгарем ина ида бардаро гусолакаш ба қача кадом канали мо да меҳмонай подписатсия кунед дона лайк абзана барои пешраи канал я дона лайк абзана бардаро баъд бисёрит подписатсия накадестен подписатсия кунед ина бардаро дандонш нишон мета ана бардаро булдог аби ана булдогчара бинем чиқара кадом мегира ай баракат ме калиб қарабине қай зурай о чаш зурай охира я дандон шуй кой ина бардаро дандону шадесен калон калона фикрои шумо дуюм зоиш бардаро гусалаги дора хина ана бардаро дандону гусалаги дора ҳамаис бардаро тамош кунен бисёр подписчикҳо гуфтан ягон гоҳи калони хушрӯ парто бардаро ина бардаро ака гудакбозӣ бас сай дӯстонак ина гоҳи калон бардаро худам ай пиштаим короим дӯстон ина семя гудакбозӣ бас сай ана гоҳи калон ана бардаро тамош кунен чочу парша бинен пишти гоҳа бинен ана дӯстон буқаш ваз биная бардошта намеша бардаро бигардон бас сай ана бардаро ака мо дӯстон тарозу надорем ки раки бар бикашем хайна тамоша кунем бардаро гоҳа дидесен бардаро хайна кашидан шадиден ҳозир ина улум кадесай қачара бинем булдока ина дӯстон дидесен қачара мишкара ина гоҳа нигоҳ кунен ду чочи аввалша ҷӯшидесай ана бардаро нав гоҳ зоидагай бардаро синак ваҳнамтара кард оноҷин дуюмзой ду чочи аввал масъалаи аҳлишта ҳар вақт худам бардаро гарантия метавонам шарта заданашта осон ҷӯшишта дӯстон ина бардаро дигари чоч ина бардаро тамоша кунед баса биё бихакшишншон ина бардаро шириш тоза шуда ғавса бардаро ина ҷӯшидан шадиден якум гоҳ бардаро гоҳи швед дуюмзой бардаро дидесен инаи бардаро иам шведай бардаро ҳамин ман видеода набудум дӯстон бисёр шогирдо гап задиан дӯстон ина ман худам омадам бардаро ина ман худам сиёнка кардасам савдо кардам бигирен иншоалло бо ман як нархи хушрӯ мемонем тона гусолак шак чике бро ина бардаро дидесен бақа мондагана ира бо гуноҷинай бардаро буғзишта бардаро думоҳака бақа мондагианша дӯстон ана гусолакша дидесен гусолакш алафхра кай бардаро алаф ка сабус мехра ина гоҳам гоҳи хубай басай дандоншоншонте ина бардаро дандонош фикрош биё бикашиш ябора бикашиш ана бардаро тамоша кунен швета гоҳи фасонай бардаро гоҳи зурай ана бардаро дидесен каш пиштигоҳ бинем пав ховарда икати бардаро дуюм гоҳ ана меай бардаро ина бардаро улум кадесиян шумо тамоша кунед ина бардаро ду чочи аввалша ҷӯшидеса ина гусолака дидесен бардаро ина гоҳ биё дигари чочош ина бардаро дигари чочош ҳар чочош кор мена қоидаи осон ҷӯша кард баса биё бихел 4 минут чӯрҷе шиш дӯстон бардаро ина дуюм шадиден ина дуюмам швед ина як тай дига астай бардаро ина кабута дидесен пол швед бардаро ина гоҳи бениҳоят гоҳи хубай қадира би баландиша би ана бардаро дидесен дандоноша фикрои шумо бардаро биё бикашиш ана бардаро дидесен қади гоҳ бинен чихе баландай синаи гоҳ бинен кадом мегира бардаро шириш аниқ шидагай полни шириш аниқай бардаро ҳам шогирдо чӣ карда будан худам бардаро тафтиш кардам ҳамин саҳар бега ҷӯшидесиян 10 литр шир ҳамин ҷӯшидесиян хай она удав сиёнкада нагуфтадем ина ози сиёнкада ман медонам ки ай байн чанд рӯзгӣ гуза ширш аниқ кардагим ки 10 литр саҳар бега додесай ана бардаро мехра ина бардаро дидесен гоҳ бениҳоят гоҳи хуб барш ҳамҷа тамом тарафи ҷои худаш ба ина дӯстон пишти гоҳа бинен қад баландай баландида баландай кадом мебарам дастафка мекунимша баландишта баландай бардаро ана бардаро дидесен улум кадесай чочоша бинен чихе чочои хушрӯай ҳозир ина меҷӯшанд бардаро гусолакаш моддай ғуноҷин уда гуфтагӣ набудан ина бардаро гусолакаш модда бардаро хай наки гоҳҷӯша гуфтем сарки гоҳҷӯши ина бардаро тамоша кунем гоҳҷӯшира ана ина гусолака деса ина гоҳби ишки қавдагинем
Ana. همین یعنی dayak. Pır mekine metkisine bardağı. اینا حاضر من Diğeri çocuk. میگشم حاضر نمیدونم چطور رو میگشم Ana bardağı. O soncu şay. Hamit. Ben nihayet o soncu şay. Bisor خانم بریم کمپینو میگن اگه گوی اوسونجوشون برو اینا مرحمت بگیرین وقتی اینا الان گوی شام اوسونجوش bu çarpız girip bu karpat هم giripten bardaro bu diğeri çoçuşa bitmiş sana bardaro kamış ki ne aya para da bir sorma düşün همون سیکون چخالی کنیم رو minuta نگاه کنیم پر میکنه ana bardo diğeri çoçuşa bir hiç şey kabidagi nestar بیا شیرم خواهد شمشون تیم همه طرف انیق شیدگه گو اهلی پالیش خوی دویای بردارو گو خونده زویدگه بس پشنگی رو بومید بس ها شیر دیدن چی قاوسای بردارو خاینا جوشیدن همش دیدن او زینا نرخوشو میمونه بردارو یکم اینا بچاکش بولدوگ bu kaça yakım gol şved narxira mo 20000 megem muamele mekim dasafka menim son goam goy zuray bardaro bay ruzoy xe gouna parftabdım ina yakımış 20000 bardaro ina düyüm şadide goy ki ya paşti dmoha bığız şidese bardaro ina gusolak semoha duson narxira mo monde 15000 muamele mekim dasafka menim duson şumuda ana sevmiş bardaro didesen goy kabut ben hiat goy khubay goy balan بردارو نرخیرا من خودم بردارو شما دا موندیسم خاطر شما بردارو من همین 17000 موندیسم معامله میکنم دست صفقه میگم میگم چی معامله میکنم دست صفقه میکنم گو زورا به نهایت گوی خوبه سیم گو یکم بولدوگ بردارو تو نورنده خدا نگهبان تون کس کنم تا برار میخوام بگذارم ما گوی خوب شگن یا دونای لایک بزنین بردارو 3 تا گو به خاطر شما